Салом дӯстони азиз, чӣ хел дар як муддати кӯтоҳ описание нависдан ба воситаи программаҳое ки ба пул ҳастанд. Ягон қиён надорад. Яъне ки шумо мехоҳед ягон фарз кардем дар бораи ягон товартон описание бисозед агар, яъне қиён надорад. Яъне даври пеш буд ки мақсад барои як описание сохтан мекуфтем, мегаштем дар куҷо нависем, чӣ хел кунем. Яъне ки мо дар бораи биё вай кунем, чиро гирем мақсад ягон тӯл чиро дар бораи тӯл мепурсам. Дар бораи тӯл мо карта месозем, чӣ карта сохтан дар бораи тӯл медонем, тӯл поиск метиҳем. Яъне ба воситаи аналитикое ки дорем мебинем кадом тӯл бисёр фурӯш дорад. Хоб кадомеш ки бисёр фурӯш дорад, аз рӯи фурӯш мебинем. Мана ин дар ҷои якум истодагӣ моро яъне дар кор ки описание моро ҳамин бошад, чтобы медорем мебинем. Дар бораи SEO конструксия мебинем чистотност 1 миллион 900 чанд ҳазор. Яъне ба воситаи барномаи MKeeper, яъне чистотности калимаҳоро дида мешавад ки чанд қадр чистотност дорад. Боз инҷо ҳаст мониторинг позиция, яъне мониторинг позисияда мисол категория шторида ғалтидагӣ, масал штори мисол чӣ калимаҳоро дуруст нодуруст нависад, яъне ки ҷода меброра кластеризатсия меган. ин бениҳоят хуб аст, яъне ки мебинем дар кадом категория чанд қадр поиск метиҳанд, ҳама информатсияро дуруст ба мо дода метиҳад. Ба ҳамин хотир яъне ки аз ҳамин ҷо дида баромада ҳамаи ключҳош кор мекунад, ҳамаи категориҳода хуб кор мекунад. Мисол ҳамаиро дидем. Медонем SEO конструксия аз ин ҷо мегирем калимаҳое ки барои мо дар кор аст, ҳамаи инҳоро мақсад мегирем. Яъне дар ин ҷо вақте ҷамъ мекунем чистотност 1 миллион 914 ҳазор аст, мозе ҷамъ кардем, яъне 1 миллион 899 ҳазор яъне ключи слова ҷамъ кардем. Мегирем мақсад мемонем калимаҳоро 1 миллион 900 чанд ҳазор гирифтем, ҳамаи ключҳое ки словое ки барои мо дар кор мегирем, копировать мекунем. ин тарафш қиён надорад. Медорем дохили худи маяк медороем, яъне ки ҷо SEO с маяком навистагӣ. Создать описание для новой карточки товара. Медороем дар ин ҷо у меня есть ключевые слова. Яъне дар ҷо мешавад ки амо ключевые словае ки амо товаре ки аст, ссилка ҳамроҳмонӣ айҷода мо мақсад гирифтагием чистотности ключевые словае ки барои мо дар кор аст. Ҳаст аллакай, мақсад ҳеҷ чиз проблема нест. Дар ин ҷо названиеро гирифтан дар кор мешавад. Мақсад названиеша гирифтан дар кор, яъне ки як размерша мегирем, мемонем. Ба размер қад кор мекунем. Хоб дар ҳамин ҷои названи мо бояд чӣ бошад? Тӯл, вал, гостиная. Хоб яъне ки як названиам хемонем. Бо ҳамин названиеро яъне мегирем, мемонем дар ин ҷо. Мисол ҷо размере ки мақсад ҳаст, яъне як размерро мемонем. Баъд дар описание ки сохт дигар ҳамаша мо размерҳои дар кориро метавонем алиш карда монем. Хоб тӯл, вал, хоб яъне создат описаниеро пахш мекунем, интизор мешавем. Мақсад баъд аз якчанд дақиқа барои мо мақсадан як ключевые слова метавад ки аз ҳамин калимае ки мо добавид кардем, аз ҳамона барои мо як ключевые слова метавад. Хотиб природы, интерьер, спальня или гостиница, тогда он точно придёт. Як маълумоти худ додагӣ аст. баъде ки уже ҳар як размерро алоҳида добавид кардем, дар ин ҷо дар бобати размерҳо камтарак иваз мекунем, чунки мақсади навистагӣ барои аман ҳамин размерҳо. Агар дигар размерҳоро добавид кунем, яъне ки инро бояд ки мо чикор кунем, яъне иваз кунем.